Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншаллоҳ ба хайр бошад. Духтарако бар хати королевский бисёр дом меган бамбугламиражи тоза мо мегем, номи асосиша мегем. Нав омадаги духтарако боро ё 230 сомон, ини модел омадай 240 сомони, размиро 46 то 56 ҳастай наличи. Касе доставка дар кораи марҳамат метонен закаснен ё платья холиян духтарако бе брукай бе почаан, яъне сангошона биден чӣ хушура. Баъд ё духтарако як чӣ дора, чанг намешина мешӯи, мисол рада рафтан хокам ки боша чанг намешина мешӯи мепӯши духтарако. Качество бомба духтаро. Ина каседа дар кораи марҳамат бо ин моделош ҳастай ҳам ё расткушони поёшон хушура, бо айбараш нем хели ламиражҳои тоза дора духтарако. Тагиш мулоима кай хнак намегирифтаги ай танара духтаро, аллакай сезон ҳами чизо шуде. Чунане ки гуфтам нархи ё 230 сомон, нархи инош 240 сомон, бо иниш пешакиш замок дора. Ина моделош این مدلم نو اومدگی دخترا. کسی در کارای مرحمت میتونین زکاس کنین، دستافکت داریم دخترکو.